Дил Огоҳӣ варзишгар аз кунҷи қабул варид кардани кафа як хоб ва сорф. Pushing, Gajah. Knockout, knockout. Hey, Akashuma! Akashuma! 20 saniye. Akashuma! Zi! Zi! Ne bacha? Mali. Akashuma! Xo'p, Як хоб кабул. қатари рақами 2 дар ин моҳариба варзишгари Кунҷи Кабуд Ғафуров Абубакр бо нокаути техникӣ ғолиби моҳариба дониста шуд ва як қарсак барои ҳар ду варзишгар. Офарин. Стоп. Вақт анҷом аст.